шоми панҷшанбе санаи 15 ноябр дар барномаи мустақими минбари андиша раиси ҷомаати деҳоти Работ Маҳмад Саид Муродов ташриф меорад. бештар дар ҳудуди ҷомаати деҳоти Работ мардум ба кадом мушкилиҳо рӯбарӯ мегарданд? иваз намудани симчӯбҳо ки соли 72 гузарон шуд то ҳол ягон хати он иваз карда нашудааст. оли айн бисёр азоб мекашанд ва асфалтпӯш намудани роҳҳо дар масофаи 5 километр 7 километр ин муаммои асосии аҳолӣ мебошад. шаҳрвандон метавонанд вобаста ба таъмири роҳҳо, иваз кардани симчӯбҳо, таъмини оби нӯшокӣ ва дигар масоили вобаста ба муроҷиати шаҳрвандон ба ҷамоат суолҳои худро тариқи телефонҳои 933 11 35 35, 933 44 20 20 ва 227 52 ба телевизиони Регар ирсол намоянд. минбари андеша, шоми панҷшанбе 15 ноябр соати 19:30.